برادرو гунуҷини дугуник кали чиста заводскоя сартен як гусалаш нарай атиш бақача атиш моддача сиёҳуш нарай қашқаш модда иша сарте анаиш модда ва сиёҳуш нархи гунуҷин 14,000 сомонай дугуникая 14,000 сомон кам тарак муомила дора каси молкина ишолу раҳмат мега молош ятиш гунуҷинаш анаиш аҷоибот мол меша ятиш нара ятиш модда 14,000 сомон ҳардуш уча-бача ана бародара гоҳи буғузи сари синаи чорни пёстри тоза ду гусала зоидагия немезоя сеюм гусалаш меша дуюм гусалашай мезоя сеюм гусалаш меша бе ниҳоят моли хуба ина сина кадай омада масъалаи аҳлишам ҳамаш 100%. нархи бародаро 13,000 сомона бо муомила дора каси молкина ишоло раҳмат мега барои молкини аҷоибот мола масъалаи аҳлишу ёвошиш 100%. соқ саломаза ишоло моли серширак мебурад ин моло камшир намебурад ин молои чорни пёстра ки худо хаим одами молкин молшинос медонад чӣ хали говаи қаб ин барои ина масъалаи ҳар чори чоча қаб синоша қаб масъалаи ҳалиш моли буғза ча байрос айлабои тарафиш меҷӯше хеле барои ҷӯшиданаш ягон парво надорад барои аҳлиш 200% гарантия қатъи агусук зарбо ҳар чори чочиш 100% кор мекунад барои аҳлиш ваъди липра